салому алейкум ҳаводорони чайнали туби Али Бос. Ана ба самти шумо мерасонем ки i3460 кодои i3460 аллакай иншоалло ба роҳ мебироянд. Ино бачаҳо бор кардесиям, меҳнат кардесиям. Агар касе ки бо мо ҳамкорӣ кардан мехоҳад ки борои шумо сари вақт ба ҷоу манзило бираса, марҳамат карго 2104 ана рақамошон ба рақамошон дар рӯи экран дида мешавад. бародаро бо ногуфтанамонги ин ширкат дар Food City, дар Люблино, Садовод, Южный ворота фурӯи худшо дорад ки ин основноиш дар Садовод мебиёред, мемонед боротона дар вақти лозима ё худшон нахел ин дукон гирифта ба рост ба контейнер мезананд ва рост ҳамиҷо ба Тоҷикистон худо хоҳад. ана барои бо як чизи дигар мехоҳем ба самти шумо борасонем ки касоре ки бори майда доранд мехоҳанд срочно борошон ба Тоҷикистон бараса, метавонанд инҷо биёранд. Ширкати авиа ҳаст, килош 500 сум. ҳамин мисол агар саҳар барвақт доди бега мегиранд, агар бега доди саҳар то соат 10-11 борои шумо худо хоҳад соқу саломат мерасад. айна чӣ хеле диде ки ана инҷо меҳнат кардесиан. ана Мансурҷон, иро Мансури ёвонӣ мегӯянд лаънат бора. ана борҳое ки сабук мешикастагиша ай боло мемонанд ки мисол залал набинени бор стекленаи шишаи ай боло мемонанд. қисса кӯтоҳ ки ҳама чи иҷа самти худшуда самти муайяна дорад, ҳама чи эҳтиёт карда мешавад ва айнави чизе ки шумо метавонед иншоалло дар вақти лозима ба ҷои лозима бурда расонда бошад. боқӣ ҳамкорӣ бо ширкати карго 2104 ина ҳамин номеро 6363 ки мебинед. ҳамин номеро дар бозори Садовод қарор дорад. ана дукони Файзинҷон биёед, ин ҳаминҷо мебинед, боротонро мезанед. худо хоҳад ҳар ҳафта аҷа фуро мебиёед, ҳаминҷо мегиред, роҳ Тоҷикистон меравад. борои мешикастагӣ специално ҷошон анамо самтои болое ки мисол осеб надида Мансур